ҳолати фавқулода ҳар лаҳза метавонад рух диҳад. муҳим он аст ки донем ки барои нигоҳ доштани ҳаёт ва саломатии худ кадом амалҳоро иҷро намоем. навори мазкур барои шахсони дорои маъюбият нобиноён таҳия шудааст. мақсади он тавсияи амалҳои бехатар ҳангоми сӯхтор мебошад. ором бошед ва воҳима накунед. воҳима шуморо аз дуруст фикру рафтор кардан боз медорад. асбобҳои барқиро хомӯш кунед. дару тирезаҳоро маҳкам пӯшед. 11 часов 42 минуты. Телефон 112. аз рӯи имкон дарҳол ба рақамҳои 01 ё 112 занг занед. оид ба ҳодисаи ба амал омада хабар диҳед. дастрӯймол ё рӯймол ва ё остини либосатонро нам карда ба даҳону биниятон ҷафз карда нафас кашед. кӯшиш кунед ки ба сӯи баромадгоҳ аз роҳе ки дуд камтар аст ҳаракат кунед. агар дуди сахт ба вуҷуд ояд, кӯшиш кунед ки чорпоя ё хазида ҳаракат кунед. ҳар қадар ба фарш наздиктар шавед, ҳамон қадар оксиген зиёд ва ҳарорат паст мешавад. дар хотир доред, баъзе биноҳо минтақаи бехатар доранд. минтақаи бехатар барои шахсони дорои маъюбият пешбинӣ шудааст. ҳангоми сӯхтор аз лифт истифода набаред. тугмачаи огоҳкунандаи сӯхторро пахш кунед, то ҳамсояҳо аз ҳолати фавқулода бохабар шаванд. пешакӣ оид ба ин гуна минтақаҳо маълумот гиред. агар шумо дигар пеш ҳаракат карда натавонед, дар рӯи фарш нишинед. асоро ба таври секунҷа қатъ кунед, то шуморо дида ба кӯмакатон шитобанд. дар хотир доред, бехатарии шумо аз амалҳоятон вобаста аст. ба ҳолатҳои фавқулода омода бошед. ҳангоми ҳолати фавқулода дар хона маҷмӯи доруҳо ва халта барои ёрии аввалияро нигоҳ доред. ором бошед ва мувофиқи нақша амал кунед. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.